روز در قصر ملت اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امومالی رحمان معاون رئیس دیوان وزیران ترکمنستان وزیر کارهای خارجی این کشور رشید میردوف را که با اشتراک در فورум آسیای مرکزی جمهوری کره در تاجیکستان قرار دارد به حضور پذیرفتند. در هفته صحبت جانب‌ها نتیجه های سامیت 15 سران کشورهای اعضای سازمان همکاری اقتصادی در شهر اشخاباد ترکمنستان را محاکمه کردند. در آغاز ملاقات پرزیدنت مملکت محترم امومالی رحمان تشکیل سطح بلند ملاقات سران دولت‌های اعضای سازمان همکاری اقتصادی را تاکید کرده به جانب ترکمنستان برای پذیرایی صمیمی و مهمان‌نوازی گرم بار دیگر اظهار سپاس نمودند. ضمن بررسی مسائل مناسبت‌های دوجانبه دوستی و همکاری، ضرورت تطبیق پیگیرانه موفقیت‌های قبلا حاصل شده و آمادگی همه‌جانبه به سفر جوابی رسمی پرزیدنت ترکمنستان محترم گوربانگولی берди муҳаммадов به تاجیکستان تاکید گردید. در هفته واخوری همچنین وضع فعلی مناسبت‌های همکاری دو کشور در چهارچوب تشکیلات و سازمان‌های بین‌المللی اینچنین مسائل‌های مهم روزنامه بین‌المللی و منطقوی بررسی کرده شد. 30 ноябр таҳти раёсати асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон баргузор шуд. дар кори маҷлис нахуст оид ба ҷараёни иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи нақшаи чорабиниҳо оид ба беҳтар намудани фазои сармоягузорӣ дар соҳаи кишоварзӣ ва рушди тиҷорати аграрии ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2019-2021 ҳисоботи вазири кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон сулаймон зиёзода шунида шуд. таъкид гардид ки барои тақвият бахшидан ба рушди соҳаи кишоварзӣ, дастгирии соҳибкорӣ ва ҷалби бештари сармоя ба комплекси агросаноатии ҷумҳурӣ бо иқдоми пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз тарафи ҳукумати кишвар як қатор имтиёзҳои таърифию андозӣ пешниҳод гардид. дар асоси кодексҳои андоз, гумрук ва қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи буҷети давлатии ҷумҳурии тоҷикистон барои соли 2021 барои соҳаи кишоварзӣ 14 имтиёзи фиксалӣ пешбинӣ шудааст ки ин зиёда аз 13% шумораи умумии имтиёзҳои давлатиро дар бар мегирад. дар натиҷаи тадбирҳои андешидашуда воридоти сармояи умумии хориҷӣ ба соҳа дар соли 2020 афзоиш ёфта, он нисбат ба соли 2019 $16.9 миллион америкоӣ зиёд гардид. дар соли 2020 воридшавии сармоягузории мустақим дар соҳаҳои парвариши зироат, сабзаводкорӣ, боғпарварӣ $11.3 миллион америкоӣ ва парвариши парранда $285,000 америкоиро ташкил дод. дар баробари ин дар давоми солҳои 2019-2021 барои рушди соҳаи кишоварзӣ аз буҷети давлатӣ дар доираи барномаҳои соҳавӣ 74.5 миллион сомонӣ ва тариқи лоиҳаҳои сармоягузории давлатии хориҷӣ 66.7 миллион америкоӣ равона гардидааст. президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон вазорати кишоварзӣ, вазорату идораҳо ва ташкилотҳои дахлдорро вазифадор карданд ки барои иҷрои пурраву самараноки нақшаи чорабиниҳо оид ба беҳтар намудани фазои сармоягузорӣ дар соҳаи кишоварзӣ ва рушди тиҷорати аграрии ҷумҳурии тоҷикистон тадбирҳои мушаххасро амалӣ карда аз натиҷаи корҳо ба ҳукумати мамлакат маълумот пешниҳод намоянд. сипас дар кори маҷлиси ҳукумати кишвар лоиҳаҳои як қатор қонунҳо аз ҷумла дар бораи лоиҳаи қонуни конститутсионии ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйир ба қонуни конститутсионии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, дар бораи лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйирот ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи мақомоти адлияи ҷумҳурии тоҷикистон, дар бораи лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи рӯзҳои ид, оид ба лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйир ба кодекси мурофиаи ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон ва дар бораи пешниҳоди хулосаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи кӯмаки башардӯстонаи байналмилалӣ муҳокима гардида барои баррасӣ ба маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ирсол карда шуд.
дар маҷлиси ҳукумати кишвар ҳамчунин масъалаҳо дар бораи барномаи рушди китобхонаи миллӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2022-2027, дар бораи барномаи рушди футбол дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2022-2026, дар бораи комиссия оид ба назорати содироти ҷумҳурии Тоҷикистон, дар бораи тартиби назорати давлатӣ дар самти таъмини оби нӯшокӣ ва рафъи обҳои партов ва дар бораи тартиби танзими давлатии ташаккули захираи ашёи хом ва таъмини корхонаҳои коркард бо маҳсулоти кишоварзӣ муҳокима гардида, ҳисоботи шахсони масъул шунида шуд. дар охири кори маҷлиси ҳукумати кишвар президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои иҷрои супоришҳои маҷлиси навбатӣ, дастурҳои қаблии сарвари давлат зимни сафарҳои корӣ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат дода шуда, иҷрои босифати нақшаи даромади буҷети давлатӣ, таъмини нақшаи корҳои ободонӣ, вусъати корҳои киштӣ тирамоҳӣ, дар сатҳи баланди ташкилӣ гузаронидани мавсими тирамоҳу зимистони солҳои 2021-2022, таъмини аҳолӣ бо барқу гармӣ, ҷамъоварӣ ва захираи кофии маводи хӯрокворӣ ва корҳои созандагӣ ба роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо, ташкилоту муассисаҳои давлатӣ супоришҳои мушаххас доданд. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи буҷети давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2022 имзо гузоштанд. Дар буҷети давлатӣ ба соҳаҳои иҷтимоӣ бартарӣ дода шуда, ба ин бахшҳо қариб нисфи маблағи буҷети давлатӣ равона шудааст. Чунин бартарӣ ба соҳаҳои иҷтимоӣ аз моҳияти иҷтимоии сиёсати президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сарчашма гирифта ба ҳифзи ҳамаҷонибаи иҷтимоии халқи кишвар ва беҳдошти зиндагии онҳо равона шудааст. Матни Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи буҷети давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои соли 2022 дар матбуот нашр карда мешавад. имрӯз сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода бо муовини раиси ҳукумати Федератсияи Русия Алексей Аверчук мулоқот намуд. Зимни мулоқот ҷонибҳо вазъи ҷойдоштаи ҳамкории тиҷоратию иқтисодии Тоҷикистон ва Русия ва дурнамои онро мавриди таҳлилу баррасӣ қарор доданд. таъкид шуд ки Федератсияи Русия яке аз шарикони асосии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб рафта дар доираи сиёсати дурбинонаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти Федератсияи Русия Владимир Путин ҳамасола бо татбиқи барномаву стратегияҳои дуҷониба ҳамкорӣ дар бахшҳои муҳим рушд меёбанд. дар вохӯрӣ вусъат бахшидани ҳамкорӣ дар соҳаҳои калидӣ аз ҷумла комплекси энергетикӣ, саноат, нақлиёт, маориф ва илм, иқтисодиёти рақамӣ, бонкдорӣ, гумрук, кишоварзӣ, савдои хориҷӣ, ҷалби сармояи Русия ба иқтисодиёти Тоҷикистон аз самтҳои афзалиятнок арзёбӣ гардид. дар кори форум вазирони корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон Сироҷиддин Муҳриддин, ҷумҳурии Қирғизистон Руслам Казакбаев, ҷумҳурии Корея Ҷон И Йон, муовини раиси Девони вазирон, вазири корҳои хориҷии Туркманистон Рашид Мередов, вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии Узбекистон Абдулазиз Комилов, муовини вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии Қазоқистон Марат Сиздиков иштирок варзиданд. дар форуми мазкур роҳбарони ҳайатҳо масъалаҳои ҳамкории судманди кишварҳои Осиёи Марказӣ ва ҷумҳурии Кореяро бо дар назардошти паёмадҳои ҳамагирӣ, инчунин равандҳои минтақавӣ ва ҷаҳонӣ баррасӣ намуданд. абзори форуми ҳамкории Осиёи Марказӣ ва ҷумҳурии Корея бо ҳадафи афзоиши талошҳо ҷиҳати густариш ва тақвияти робитаҳои кишварҳои Осиёи Марказӣ бо ҷумҳурии Корея, инчунин рушди ҳамкории минтақавии соли 2007 бо ибтикори ҷониби Корея пешниҳод шуда буд. ҷаласаи имрӯза самаранок ва пурмуҳтаво буда иштироккунандагони он ба мувофиқаи муштарак расиданд ки форуми ҳамкории Осиёи Марказӣ ва ҷумҳурии Корея сол то сол иқтидори худро зиёд карда ба ҳадафҳои худ расида истодааст. ҷонибҳо аз табодули афкор ки дар рӯҳияи дӯстии анъанавӣ кушода ва ояндабин сурат гирифт, изҳори қаноатмандӣ карданд. дар ҳошияи форуми 14-уми ҳамкории Осиёи Марказӣ ҷумҳурии Корея 4 нишасти коршиносони мақомоти соҳавии кишварҳои узви форуми ҳамкории Осиёи Марказӣ бо ҷумҳурии Корея дар бахшҳои ҷангал, карбони бетараф, тандурустӣ ва технологияи рақамӣ барпо гардид. қабули нақшаи кории котиботи форум барои соли 2022 ҷиҳати дастгирии лоиҳаҳо дар 6 самти дурнамо давраи миёнамуҳлат ва дарозмуддат як қадами муҳим ба пеш мебошад. онҳо аз ҷумла соҳаҳои нақлиёт ва логистика,
энергетика, таҷдид ва диверсификатсияи саноат, тағйирёбии иқлим ва муҳити зист, тандурустӣ ва тиб, маориф, фарҳанг ва сайёҳиро фаро мегиранд. Тибқи мувофиқаи ҷонибҳо номзадии Ли Ҷонгук ба ҳайси мудири котибот тасдиқ шуд. Иштирокдорони форум самарабахш баргузор шудани нишасти коршиносони мақомоти соҳавии кишварҳои узви форум ва ҷаласаи омодасозии муовинони вазирони корҳои хориҷии кишварҳои Осиёи марказӣ ва ҷумҳурии Корея ки қисмати мундариҷавии форуми 14-ро мавриди муҳокима қарор доданд қайд карданд. ҷонибҳо дар робита ба кори шӯрои тиҷоратии котиботи форуми ҳамкории Осиёи марказӣ ҷумҳурии Корея ки дар чаҳорчӯби он 29 ноябри соли равон дар шаҳри Душанбе бо ибтикори ҷониби Тоҷикистон нахустин бизнес форум дар формати 5+1 баргузор гардид изҳори қаноатмандӣ намуданд. Дар поёни ҷаласаи вазирони корҳои хориҷии кишварҳои узви форум изҳороти муштарак қабул шуд ки дар он натиҷаи машваратҳои пурсамар дар доираи мулоқоти имрӯза зикр гардидааст. ҷумҳурии Тоҷикистон раисии худро дар форуми ҳамкории Осиёи марказӣ ҷумҳурии Корея ба охир расонд. طبق قرار یگانه وزیران کارهای خارجی جلسه 14 جمهوری کره رئیسی را برای برگزار نمودن فروم 15 همکاری به ذمه گرفت.